ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманди телевизион. барномаи навбатии маърифати ҳуқуқӣ ки бо иқдоми прокуратури шаҳри Панҷакен ба ифтихори 3-мин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли 2024 ки бо пешниҳоди пешвои муаззами миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудааст, тавассути телевизиони симои шаҳри Панҷакен идома дорад. дар барномаи имрӯзаи мо иштирок доранд ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакен, ҳуқуқшиноси дараҷаи рақами 1 Дилшод Ҳомидов ва инчунин сардори маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Панҷакен Фатҳулло Азизов. ман ҳадди шуморо ба ин барнома хайрамахта мегуфтам. муҳтарам Дилшод Ҳомидов дар оғози барнома барои бинандаҳо иттилоъ медод ки таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати гӯштиву шерӣ бояд таҳти назорати мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла мақомоти прокуратура қарор гирад. дар ин самт аз тарафи прокуратура кадом тадбирҳо дар солҳои охир аз ҷумла 11 моҳи соли равон андешида шуд? ташаккури зиёд ба чунин як барномаи муҳими барои ҷомеа имрӯз ки дар баробари ин соли маърифати ҳуқуқии соли ҷорӣ эълон шудааст миннатдории худро баён кардани ҳастам ва вобаста ба саволе ки айни ҳол пешниҳод намудед ҳаминро гуфтани ҳастам ки назорати прокурорӣ дар ин самт яъне дар самти таъмини бехатарии озуқаворӣ ҳамарӯза пурзур карда шудааст ва ҳаминро гуфтани ҳастам ки дар давоми соли ҷорӣ аз тарафи прокуратураи шаҳр вобаста ба ин масъала яъне маҳсулотҳои хушсифат, маҳсулотҳои ширию гӯштӣ як қатор корҳо ба сомон расонида шуданд ва ташвишовари масъала дар он аст ки прокуратураи шаҳр дар баробари корҳои ташвиқотиву тарғиботӣ ва пешгирӣ кардан аз ҳама гуна қонуншиканиҳо дар ин самт то ба ҳол камбудиву қонунрасогиҳо дар ин самт ҷой доранд. аз ҷумла оиди масъала гуфтани ҳастам ки танҳо дар давоми 11 моҳи соли равон аз тарафи прокуратура барои маҳсулотҳои пастсифат ба фурӯш баровардан ва фиреби истеъмолкунандагон дар ин самт 8 адад парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда зиёда аз 40 адад парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ошкор карда шуд ва нисбати шахсони гунаҳкор ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуд, ҷавобгарии ҷиноятӣ ва ҷавобгарии маъмурӣ. ҳамзамон илова кардани ҳастам ки кор дар ин самт ҳамарӯза идома дорад ва дар доираи талаботҳои қонунгузорӣ амалкунанда пеши роҳи қонуншиканиҳо гирифта мешавад. ташаккур. бинандаҳои азизу арҷманд, Фатҳулло Азизов мутахассиси ҷавон аст. чанде пеш ҳамчун сардори маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Панҷакен таъин гардид ки ман шуморо бо ин вазифа табрик мегӯям ва ба фаъолияти кориятон комёбиҳо орзу мекунам. лутфан барои бинандаҳо мегӯфтед ки айни замон дар марказ чанд нафар фаъолият доранд ва вазифаҳои маркази шумо аз чӣ иборат аст? айни замон дар маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ 34 нафар мутахассисон фаъолият менамоянд. марказ аз як шӯъба ва 3 бахш иборат мебошад. дар шӯъбаи назорати байторӣ, зидди эпизодикӣ ва зотпарварӣ 1 нафар сардори шӯъба ва 25 нафар мутахассисон. дар бахши фитосанитарӣ, карантини растанӣ ва тухмӣ 2 нафар. дар бахши санҷиши қонунгузор 2 нафар. дар бахши муҳосибот ва касб 2 нафар фаъолият доранд. ташаккур. давоми 10 моҳи сипаришуда аз тарафи марказ вобаста ба иҷрои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи байторӣ ва дар бораи бехатарии озуқаворӣ кадом тадбирҳо амалӣ шуданд? дар давоми 10 моҳи соли 2024 барои фурӯши маҳсулоти гӯштии ширӣ ба миқдори ширӣ аз тарафи маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ ва маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ санҷида барои ба фурӯш баровардан иҷозат дода шуд. миқдори гӯшти ҳайвони калони шохдор 216676 кг, миқдори гӯшти ҳайвони хурди шохдор 78005 кг, миқдори тухм 188209 дона
миқдори шир 62606 кг ва асал 1507 кг аз таҳти санҷиш гузаронда баҳри шаҳрвандон пешниҳод карда шуд. خب پیش از فروش گوشت همین گوشت صفتش کی میسنجد در همین مرکز متخصص هستن البته؟ бале албатта мутахассисҳо ҳастанд. пеш аз муайян кардани сифати гӯшт агар дар бозор бошад ё дар вақти забт бошад, дар вақти забт кардан пеш аз забти ҳайвонот маълумотномаи пурра оиди чорвои забтшаванда мегирем, ҳароратсанҷӣ, инчунин набзи дил ва пурсон мешавем ки дар кадом муҳлат чорво эмкӯбӣ карда шуд ба зидди касалиҳои сироятӣ ва табобати он ва инчунин табобати он ҳам пурсон мешавем. пас аз он маълумот пеш аз забти чорво дода мешавад. пас аз он чорворо забт намуда вақте мебинем агар шубҳа кардем ба маркази ташхиси бехатари озуқаворӣ намуна фиристода дар асоси хулосаи ташхиси маркази бехатари озуқаворӣ иҷозат дода мешавад. یعنی چوروی بیمار صحب کرده نمیشود؟ масалан агар чорво бемор бошад дар он ҷо вақте муоинаи клиникӣ гузаронида мешавад, дар ҳамон ҳолат агар температура дошта бошад ё вақте ки ваксинатсия кардагӣ бошанд ё антибиотик гирифтагӣ бошанд талабот риоя мешавад? бале. رشاد حامدов اینجا وابسته به همین صفتی محصولات شیری گوشتی از نگاه شما میگه پروکراتوره این مسئله رو تحت نظارت قرار گرفته است. дар ҳақиқат айни ҳол дуруст қайд карданд ва таъин бошад илова кардани ҳастам ки чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштем новобаста аз он корҳое ки аз тарафи худи марказ ба сомон расонида шудааст то ба ҳол низ камбудию норасогиҳо дар ин самт ҷой дорад ва лозим ба ёдоварист ки сардори марказе ки айни замон таъин шуданд як муддати кӯтоҳ фаъолият карда истоданд ва мехоҳем ки дар фаъолияти меинбаъдашон корро дар ин самт пурзур карда ҷиҳати пешгирӣ кардани ин қабил қонуншиканиҳо тадбирҳои зарури андешанд. зеро ки дар ҷамоатҳои дурдаст то ба ҳол ҳолатҳое ҳастанд ки маҳсулотҳои пассифати гӯштӣ дар авҷ аст ки бениҳоят ташвишовар боқӣ мондааст ва прокуратураи шаҳр низ фаъолиятро боз ҳам дар ин самт пурзур намуда ҳамкориро дар якҷоягӣ бо мутахассисони дахлдори худи марказ чораҳои зарури меандешанд. حامدов таъкид карданд ки дар ҷамоатҳои дурдаст баъзе камбудиҳоҳо ба мушоҳида мерасад. мутахассисони марказ дар ҷамоати дурдаст кор мекунанд? бале мутахассисон вобаста шуданд ба тамоми ҷамоатҳои деҳоти шаҳри панҷакин. ҳар як мутахассис вобаста шуданд дар ҳама самтҳо фаъолияти хуб мебаранд ва инчунин онҳо чунки дар деҳот ба кадом асос мо бовар карда метавонем ки дар деҳот вақте онҳо кор мекунанд корро фаъолият мебаранд чорвои ваксинасияшударо медонанд аз кадом соҳиби чорво ки кадом вақт чорворо ваксинасия кардагӣ ҳастанд яъне эмкӯбӣ гузарондагӣ ҳастанд дар асоси ҳавай агар дар ҳамон ҳолат ҳам агар ҳамонҳо ҳам агар бибинанд ки вақти маълумотнома пешниҳод кардану гумонбар шуданд ба ин ё он намуди беморӣ ва он чорворо ҳатман иҷозат дода намешавад. пас аз забт бошад ҳам иҷозат дода намешавад барои фурӯш то маркази ташхиси бехатари озуқаворӣ намуна фиристода аз хулосаи онро нагирем мо ҳаққи иҷозат дода надорем. رشاد حامدов шаҳрвандон метавонанд дар сурати риоя шудани талаботҳои қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба сифати маҳсулоти ширию гӯштӣ ба мақомоти прокуратура муроҷиат кунанд? дар ҳақиқат дуруст қайд кардед. ин бевосита ҳуқуқи конститутсионии ҳар як шаҳрванд мебошад. дар тамоми ҳолат дар тамоми лаҳза метавонад шаҳрвандон ба мақомоти прокуратура новобаста аз тамоми масъалаҳое ки пеш меояд метавонанд ба прокуратура муроҷиат кунанд ва айни замон он саволе ки шумо дидед яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад ва метавонад ки як оила як хонаводаро ба нестӣ барад ва боиси марги шаҳрвандон гардад. аз ҳамин лиҳоз метавонанд дар тамоми ҳолатҳо метавонанд ба прокуратура муроҷиат кунанд ва мақомоти прокуратура дар дораи салоҳиятҳои худ метавонад ки дар якҷоягӣ бо ҷалб намудани мутахассисони дахдор пеши роҳи ин масъаларо саривақт гирифта дар доираи қонун қарорҳои асоснок қабул намояд. ташаккур. мешавад ҳодисаҳое ки баъзи шаҳрвандон ба шумо муроҷиат мекунанд вобаста ба сифати маҳсулоти гӯштию ширӣ ҳамин хел ҳодисаҳо шудааст ки масалан мардум метавонанд ба шумо муроҷиат кунанд
مثلا یک قصاب یک فروشنده محصولات بی‌صفت شبانه رو فروشد، شما چه رو میبینید؟ بله، وقتی شهروان مراجعت میکند و استعمال کنندگان هست. بله. ما طبق ماده 272 کدکس ویرانکنی معمولی با بند 26 قانونگذاری بایتوری نسبت همون شخصی که به همه خطاگی طلبات رعایت بایتوری راه داده است، ما جریمه تعیین کرده میتوانیم. خب مثلا در یگان منطقه یگان جماعت یگان بیماری خوفناک به عمل آید، از طرف مرکز کدام تدبیر اندیشیده می شود؟ اگر بیماری در یگان دهات و یگان منطقه جماعت ها اگر به وجود بیاید، ما همچون سمت نظارتی هستیم، گروهی کاری کرده و همونجا رفته از همه نمود حیوانی که در همونجا هستند، مخصوصا از اساسی ما کاری ما مردم طلباتشون نسبت گوشت محصولات گوشتی زیاد است، ما رفته سریع وقت خون آنها را گرفته به مرکز تصدیق پیشنهاد میکنیم در اساس چهارراهایی که من مثلا این سال گذشته بیماری بسیار فراگیر بود در ناحیه، البته که ما چهارراه اندیشیدیم عین حال هم شده ایستاده است، رفته خون همانها را گرفته و معاینه میکنیم چهارراهایی که با بیماری گرفتار هستند اون چهارراه را ضبط مینامیم. دکتر حمیدوف، سال روان سال معرفت حقوقی است. از نگاه شما همچون کارمند مسئول پروکراتوری شهر پنجگین، کارمندان مرکزی تامین امنیت عضوقواری، قصابان و آنهایی که با پرورش چروا، استحصال و فروش محصولات شیری و گوشتی مشغولند و معرفت قانون ها رو دانند. یک چیز رو گفتنی هستم که همین هر یک نفر اگر از حقوق و عهده‌داری خود باخبر باشد، از هر گونه قانونشکنی ها امین می باشد. خوب است که بسیار هر یک شهروند، صاحب کار، شهروندان علاهیده، تمام نفران اگر از حقوقشان باخبر باشند، طرز مراجعت کردن به کارخانه و تشکیلات ها باخبر باشند، از هر گونه بیماری های صورتی که امروز اوج گرفته ایستاده است امین باشند و در برابر آنه که سوال معرفت حقوقی است، خوب میشد که از طرف خود مرکز در یک جایگی با مسئولین جماعت های دهات و دیگر شخصان مسئولی که با اینها برابر کرده شده است میتوانند که یک نقشه چاره‌بینی علاوه تأسیس داده در جماعت های دوردست، در کارخانه و تشکیلات ها، در بین اهالی و بعضی صاحبکارانی که با محصولات های گوشتی مشغول هستند کارهای پروفیلاکتیکی، کارهای فرماندهی را به راه می‌ماندند و تا حد امکان یک پیش راه این قبیل قانونشکنی ها گرفته میشد و بهوده سال جاری سال معرفت حقوقی اعلام کرده نشده است. خوب میشد، بهتر میشد، کار نیست در یک سطح دختار به راه مانده میشد. فصل عزیز وابسته به سال معرفت حقوقی از طریق راهبری متخصصان مرکز کدام کارهای ترغیباتی گذرانده شد؟ وابسته به سال معرفت حقوقی و مقصد بلند برداشتن معرفت حقوقی کسبی در 108 نقطه دکان‌ها و خانه‌هایی که با محصولات گوشتی چروا و محصولات شیری کار میکنند ما فرماندهی گذرانده، فرماندهی ترغیباتی گذرانده یا و دستورالعمل‌ها عاید کسال‌های شرایطی و فرماندهی در همه سمت همین فعالیت ساحه ما گفته گذاشتیم. خب از روی همین سنجش‌های شما متخصص جوان، امروز همون دکان‌ها، نقطه‌های فروش گوشت، محصولات شیری، قصابخانه‌ها با طلبات امنیت عضوقواری پررو جوابگو هستند و طلبات امنیت عضوقواری جوابگو هستند. بعضیشان البته که حال فرماندهی است. من چونکه یک ماه از یک اجازه از یک ماه شد در این سمت فعالیت دارم، من وقتی روزی که به این کار مقصد گذاشتم و آمدم به همین درگاه، من نیت کردم که پورا همین سمت فعالیت پرزور کرده، فرماندهی گذرانیده و پورا از بالای همین کار پورا سعی نظارت کنم. یعنی تحت نظارت است؟ تحت نظارت است. پورا تحت نظارت ما میباشد. دکان‌های گوشت‌فروشی همه باید، هر یک دکان گوشت‌فروشی باید اجازه نامه مرکز تامین به اختیار عضوقواری گرفته باشد. مقصد
шарту шароиташ дар асоси аттестатсияи байтории шароити истеҳсолӣ дода мешавад. дар шумо лаборатория ҳаст санҷишка мушағқа ва муҷаққаз аст? бале, маркази ташхиси бехатари озуқавории шаҳри Панҷакен ҳаст. хоб дар хотимаи барнома ба мардум, ба истеъмолкунандагон, ба онҳое ки ба фурӯши маҳсулоти ширию гӯшти машғул ҳастанд чӣ пешниҳод доред, чӣ тавсияҳо доред? ва шаҳрвандони гиромӣ шаҳри Панҷакен аз ҳамаи соҳибкорон ва шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки дар вақти вохӯрдан бо маҳсулотҳои пассифат, яъне бо маҳсулотҳои гӯштие ки дар бозорҳо тамғагузорӣ нашудааст, харидорӣ нанамоянд ва инчунин хоҳиш карда мешавад ки дар вақти забт кардани чорво ё дар ҷойҳои муқаррар нашуда ба мутахассисон занг зада пурсиш гузаронда дар ҷойҳои муқарраршуда забт карда шавад. Агар дар ин самт агар аз риояи талаботи қонуни гуфтаи гузаштаи мо агар бароянд, дар асоси кодекси вайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи байторӣ бо моддаи 278 ки забт намудани ҳайвон дар ҷойҳои муқаррар нашуда аст, ҷарима пешниҳод карда мешавад. хоб шумо телефони боварӣ доред? Мардум метавонанд ба шумо муроҷиат кунанд? бале, телефони боварии мо дар маркази ташхиси бехатари ва таъмини бехатари озуқавории шаҳри Панҷакен воқеъ дар кӯчаи Девашти 33 телефони боварӣ бошад 57281. чӣ маълумотҳое ҳаст, чӣ пешниҳодҳое ҳаст, шикояти мардум мо ҳатман қабул мекунем, вобаста ба ҳамон кор фаъолият менамоем. ҷашогон медӯф дар хотимаи барнома вобаста ба фаъолияти маркази таъмини амнияти озуқаворӣ ба мардум, ба бинандаҳо чӣ андешаву мулоҳизати хешро баён мекардед? дар фарҷоми барнома ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки чӣ хеле ки айни замон сардори худи марказ вобаста ба ин проблемае ки имрӯз ҷой дорад гуфта гузаштанд ва то ба ҳол ҳастанд нафароне ки оиди ин масъалаҳо умуман тасаввуроти аниқ надоранд ва маълумоти мукаммал низ надоранд ки ба куҷо бояд муроҷиат кард ва аз куҷо як маълумоти мукаммал ба даст овард, зеро ки то ба ҳол ҳастанд бемориҳое ки аз ҳамин гӯштҳои пассифат ба миён мебиёяд. ва дар охир низ ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки мардум аз тамоми ҳуқуқҳои худ бохабар шуда ба марказ муроҷиат карда дар якҷоягӣ бо мақомотҳои дахдор аз ҷумла бо мақомоти прокуратура пеши роҳи ҳар гуна бемориҳои сироятӣ гирифта шуда таъмини амнияти озуқавории он таъмин карда шавад. бинандаҳои азизу арҷуманд, дар хотимаи барномаи навбатии маърифати ҳуқуқӣ ман ба ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакен Дилшод Ҳомидов, ба сардори маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Панҷакен Фатҳулло Азизов барои иштирок дар ин барнома ва пешниҳоди посухҳои мушаххас ба саволҳо арзи сипос мекунам. то барномаҳои навбатии маърифати ҳуқуқӣ саломату сарбаланд бошед ва ҳамеша қонунҳои кишвари азизамонро биомӯзед. Ташаккур.